салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи идомаи ҳуҷумҳои ҳавоии Русия болои Украина дархости Кумитаи Норвежии Ҳелсинки аз Фаронса барои истирдод накардани Муҳаммад Иқболи Садриддин ба Тоҷикистон, ҳукми зиндони 12 ходими полис дар Узбекистон барои то марг шиканҷа шудани як боздоштшуда бо эҳтиром ба ҳуқуқи зан такмил шудани китобҳои дарсӣ дар Тоҷикистон ва дигар хабарҳо мегӯем. низомиёни украинӣ рӯзи 16 июн гузориш доданд, ки дар минтақаҳои Миколаев ва Херсон давоми як шабона рӯзи гузашта Русия даҳҳо мушаку паҳпод партоб кардааст. Ба навиштаи низомиёни украинӣ, нирӯҳои ҳавоии Украина тавонистанд 20 паҳподро нобуд кунанд. Инчунин ба иттилои украиниҳо бар асари мушакборони Русия ва аз ҷумла партоби 5 мушаки болдор аз киштиҳои ҷангии ин кишвар чанд фарди мулкӣ куштаву захмӣ шуданд. ҳамчунон дар гузориш омадааст, ки бар асари мушакборон муассисаҳои саноатӣ дар шаҳри марказии Кривой Роҳ ва хонаҳои баландошёнаву идораҳои маъмурӣ дар вилояти Херсон осеб диданд. Кумитаи Норвежии Ҳелсинки аз мақомоти Фаронса тақозо кардааст, ки дархости ҳукумати Тоҷикистон дар бораи истирдоди журналисти мустақил Муҳаммад Иқболи Садриддинро иҷро накунад, чун ба навиштаи ин созмони ҳомии ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ба ӯ шиканҷаву бадрафторӣ таҳдид мекунад. дар изҳороти ин созмон, ки шоми 15 июн нашр шуд, омадааст сардабири нашрияи ислоҳ, ки самгириҳои мухолифи ҳукумати Тоҷикистонро дорад, 6 сол пеш дар Аврупо паноҳ ёфт, чун соли 2012 аз таъқиб фирор карда буд. Кумитаи Норвежии Ҳелсинки Садриддинро як мунаққиди ҳамеша пеши чашм ва фаъоли ҳукумати Тоҷикистон арзёбӣ кардааст, ки ҳодисаҳои фасод ва поймолшавии ҳуқуқи инсон аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистонро ба шиддат интиқод мекунад. Мақомоти Тоҷикистон чанд моҳ пеш ба Фаронса дархости истирдоди Муҳаммад Иқболи Садриддинро фиристода гуфтанд, ки ӯро дар ҳодисаи қаллобӣ дар соли 2010 гумонбар медонанд, вале худи журналист гуфтааст парвандааш дорои ангезаҳои сиёсӣ мебошад. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. дар Тоҷикистон эҳтимолан ба зудӣ адабиёти дарсии мактабҳои ҳамагонӣ бо назардошти ҳаққу ҳуқуқ ва баробарии зан дар ҷомеа таҳия хоҳанд шуд. ЮНЕСКО, идораи илму фарҳанг ва маорифи Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, дар давраи омӯзиши серӯзае, ки ҳафтаи ҷорӣ дар Душанбе баргузор шуд, бо ширкати вазоратҳо, масъулони сохторҳои маорифи Тоҷикистон, муаллифони адабиёти дарсӣ ва ҳам намояндагони ҷомеаи маданӣ масъалаи таҳияи маводи дарсӣ ва барномаҳои таълимии фанҳои мисли физикаву химия ва биология аз дидгоҳи таҳлилҳои гендерӣ ё баробарии ҷинсиятӣ баррасӣ гардид. тарҳе, ки бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо пиёда мешавад, баробарии ҳуқуқи занону мардон тавассути маводи таълимӣ дар мактабҳои миёнаву касбиро ҳадаф қарор додааст. вакилони парлумони Тоҷикистон аз тарҳи ҷонибдорӣ намуданд, ки бар асоси он гурӯҳе аз маҳбусон баъди раҳоӣ аз зиндон расман зери назорати полис қарор мегиранд. дар ин тарҳи қонун пешбинӣ шудааст, ки нисбат ба шахсоне назорати маъмурӣ ҷорӣ мешавад, ки дар содир намудани ҷиноятҳои вазнин, махсусан вазнин ва ҳам амалҳои барқаздонаи вобаста ба озори ҷинсӣ гунаҳгор шуда буданд. ҳамчунин шахс агар дар дохили зиндон ҳамчун вайронкунандаи ашадии тартиботи муассисаи ислоҳӣ эътироф гардида бошад, баъди адои ҷазо зери назорати мақомоти корҳои дохилӣ гирифта мешавад. муҳлати назорати маъмурӣ вобаста ба доғи судии маҳбуси собиқ аст 6 моҳ то 3 сол пешбинӣ шудааст. ҳадаф аз қабули ин тарҳро мақомот ва вакилони парлумонӣ пешгирӣ аз содиршавии ҷиноят миёни маҳбусони собиқ унвон намуданд. дар ин бора муфассалтар 4 соат баъд дар барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ суҳбат хоҳем кард.
дар ӯзбекистон 12 корманди сохторҳои қудратӣ барои аз роҳи шиканҷа ба марг расонидани боздоштшуда ба зиндон маҳкум шуданд. мурофиат дар додгоҳи вилояти Андиҷон барпо шуд ва бо қарори додгоҳ кормандони як шӯъбаи маҳаллии корҳои дохилӣ барои шиканҷаву то марг расонидани Санҷарбек Мамаҷонов дар дохили боздоштгоҳ то 4 соли ҳабс таъин кард. дар миёни 6 нафари ба 4 соли зиндон маҳкум шуда навбатчии масъул ва нозирон мебошанд. 6 нафари дигар ки дар миёнашон раиси боздоштгоҳ низ ҳаст 3 соли ҳабс шуданд. аксари онҳо баъди хатми муҳлати ҷазо 1.5 сол аз ҳаққи кор дар сохторҳои қудратӣ маҳрум мешаванд. дар ҳоле ки низомҳои судии ӯзбекистон ва дигар кишварҳои осиёи марказӣ бештар барои рӯйпӯш кардани қонуншиканиҳои ходимони ҳифзи қонун, шиканҷаву бадрафторӣ бо боздоштшудаҳо танқид мешаванд, бархе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ин навбат ҳукми 12 ходими полис дар Андиҷонро ҳамоно чун сабук ва номутобиқ ба ваҳшонияти содиркардаашон интиқод карданд. ва ҳоло қурби пул барои имрӯз 16 июн бино ба навиштаи Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русӣ назар ба дирӯз каме боло рафта 130 сомонию 50 дирам таъин шудааст. $1 амрикоӣ бетағйир монда 10 сомонию 91 дирам аст ва арзиши 1 евро боло рафта 11 сомонию 90 дирамро ташкил кардааст. дар бонкҳои тиҷоратӣ қурби пул метавонад фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабари муҳими соат. 4 соат баъд дар барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ вомехӯрем.